ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар қафои Медгарадок ҷойгир мебошад, маркази шаҳри Душанбе. Ин тоҷик матлубот аст, донишгоҳи тиббӣ Медгарадок ва аз ин тараф рост Северни ва роҳ ба сӯи Ваданасос. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Аз ин тараф бошад роҳ аз тарафи ресторани Сафо ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар умум иборат аз 6 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, бениҳоят табиати фурам дорад. Аз қафои ҳавлӣ боғи ботаникӣ аст. Дӯстони азиз, ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. Якта ба якта хонаҳоро пешниҳоди шумо мекунем. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз ва ин дуюм ҳуҷра бинои иловагӣ ҳаст. Бинои асосӣ бошад, таъмираш хело ҳам зеботар аст. мебураем ба дуюм ошшона. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ин бошад гараж. ин ҷо амборхона мебошад. ин ошхона дар дохили бинои асосӣ ҳам низ боз як таи дигар ошхонаи замонавӣ аст. ва ин бошад ҳаммом ва сауна. ин ҷо ҷои мешиштагии тобистона. ва ин баъри бино аз дӯстони азиз, дар он ҷо ҷои дегдон. ин даромадгоҳи бино дӯстони азиз. ин ҷо хол, ҷои мешиштагӣ. аз ин тараф зинапоя барои баромадан ба дуюм ошшона. ин бошад ҳоҷатхона, ҳаммом, якуму дуюм ҳуҷра ва ин тараф тарафи ошхона. ин якум ҳуҷраи истиқоматии бинои асосӣ. Аз рӯи ҳисобон агар гирем, аллакай чорум ҳуҷра мешавад. ва ин панҷум ҳуҷра. ин ҷо бошад ҷои ошхона. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. сабти якум ошшона ба анҷом расид. Мебурем ба дуюм ошшона. дар дуюм ошшона низ боз ду ҳуҷраи дигар аст. ин шашум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. ҳуҷраи хоб асту боз балконам дорад. ва дар дохили ин ҳуҷра ҳоҷатхона ва ҳаммомам низ ҳаст. марҳамат, балкони хона, манзараи зебо. ва дар ин ҷо бошад ҷои ҳоҷатхонаву ҳаммом. ҳафтум ҳуҷраям, охирон ҳуҷраям низ ҳамин гуна ҳоҷатхонаву ҳаммом дорад. ва марҳамат, худи ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ, охирон ҳуҷра. ин ҳуҷраям низ ҳуҷраи хоб мебошад ва чӣ хеле ки гуфтем, дар дохилаш ҳоҷатхонаву ҳаммомам низ дорад. ва ҳозир бошад як изюминкаи ҳамин хонаро пешкаши шумо мекунем дӯстони азиз. ин боғи ботаникӣ мебошад. қафои ҳавлӣ боғи ботаникӣ аст. бениҳоят табиати форам дорад дӯстони азиз. табиати аҷоиб дорад. кае ки омадед хонаро бинӣ, худатон ин табиатро эҳсос мекунед дӯстони азиз. тамоми ҳавлӣ як обу ҳавои тоза дорад. сабти хона ба анҷом расид. нархи ҳавлӣ бошад 4 миллиону 753 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ҳавлӣ дар минтақаи беҳтарини шаҳр ҷойгир мебошад, маркази шаҳри Душанбе. аз дӯстони азиз, нархи замин дар ин минтақа бениҳоят гарон мебошад. барои ҳамин нархашам 4 миллиону 753 ҳазор сомонӣ аст. нархи хонаҳо дар ин минтақа ҳамин гуна мебошад.
хотир расо мекунем ки канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Барои реклама ба рақами 927 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.